6 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Вашингтон дар зиёфати кории ҳамоиши дуюми Осиёи Марказӣ Иёлоти Муттаҳидаи Амрико S5 ҷамъи 1 иштирок ва суханронӣ намуданд. Президенти кишвари мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳбари кишвари мизбон Доналд Трамп барои даъват ва пазироии самимӣ изҳори сипос карда, доир ба зарурат ва роҳҳои рушди ҳамкории Тоҷикистон ва минтақаи Осиёи Марказӣ бо Иёлоти Муттаҳидаи Амрико андешаронӣ намуданд. Сарвари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сулҳу субот ва амнияти пойдорро заминаи бунёдии ҳама гуна робитаҳои иқтисодиву тиҷоратӣ арзёбӣ намуданд. дар идомаи сухан ба тавсеяи ҳамкории иқтисодӣ, афзоиши гардиши мол миёни кишварҳо ва ҷалби сармоя ба соҳаҳои ояндадори Тоҷикистон таваҷҷӯҳи хос зоҳир гардид. бинобар захираҳои бузурги гидроэнергетикӣ ва мавқеи географии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон омодагии ҷониби моро бо дигар шарикон дар тавсеяи ҳамкорӣ оид ба таҳкими соҳаи энергияи сабз ва интиқоли он ба кишварҳои ҳамсоя таъкид намуданд. таъкид гардид, ки дар кишвари мо бо дар назардошти имкониятҳои мавҷуда ба рушди соҳаҳои гуногуни саноат ва энергетика, бахусус афзоиши иқтидорҳои тавлидоти нерӯи барқ аз манбаъҳои барқароршаванда, аҳамияти хоса зоҳир карда мешавад. дар ин зимн алоқамандии Тоҷикистон ба таҳкиму тавсеяи ҳамкориҳо бо шарикони байналмилалӣ дар ин самтҳо иброз гардид. сармоягузорӣ ба истиқроҷ ва коркарди канданиҳои фоиданок низ аз ҷумлаи самтҳои ояндадори иқтисоди Тоҷикистон номида шуд. дар фароварди сухан иброз гардид, ки Тоҷикистон ба инобати иқтидори иқтисодии худ метавонад тавассути густариши ҳамкориву ҳамёрӣ дар таҳкими занҷираҳои устувори истеҳсолӣ ва тиҷоратӣ мавқеи назаррас дошта бошад.